ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. ҳозир новинкаҳои туркӣ омадагиай, куртои турецкӣ, беҳад моделҳои фасони хушрӯ барои духтаракҳо, барои занҳо метавонед биёед. Ҳам шифонашам аш шумода нишон метим ва ҳам бо дигар намудошам тонум нишон метим. То охири наворро тамошо кунед. Ин навор аз бозори Корвон, тарафи пажарка, 10 дарвоза, 192 контейнер. Анами занёи наве ки сохтагиан 10 дарвоза медроен қафошда контейнеро сар мешава. 192 контейнерда ряди курпача фурӯшоя, ряди курпача парда фурӯшоя иҷа. Мхе 192 контейнер меоянд. Бисёр куртои хушрӯ доранд. Ҳамаш бори туркӣ. Анаи новинкаҳо 700 сомона. 700 сомон. Размерош чӣ хел? Размерش از 42 سر میشه تا 48. دختش شده اینویه. Размер аз 42 то. бонувони азиз, агар шумо дар ҷустуҷӯи ҷойи кор будед, пас ин маълумот маҳз барои шумост. ширкати Феберлик барои хонумон имкон медиҳад ки аз хона истода кори худро дар реҷаи дилхоҳ пеш баранд. ширкат кормандони худро бо музди маоши баланд ва тӯҳфаҳои гуногун ҳавасманд мегардонад. шумо метавонед вақти худро ҳам дар назди фарзандону пайвандон гузаронед ва ҳам бо кори дилписанди худ, ки тариқи телефон онлайн сурат мегирад, машғул шавед. инчунин бонувони донандаи забони ӯзбекиро ба кор даъват мекунем. ба қайдгирӣ ва омӯзиши кор ройгон мебошад. барои маълумотҳои бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. имконияти хубро аз даст маде ва ҳамкори ояндаи мо шав. 48 туркӣ, яъне то 60 қариб хидмон дуруст мебиёя. то размери 60 хидмон тақрибан дуруст мебиёя. марҳамат шифонан ино. инаи дуюм варианташ. И варианташ ки мо ки қавстаракай. инам амхе 700 сомон. мана ин дигариша. ёям ам хелен размерош. иношам ҳамин хел, ҳамин шифоно ҳамаш то 60 қариб размер доранд. ира бинед чӣ хел новинкаҳои фасон. ҳам примой дорад. ана ин примоя поёнош ва ҳам раскришониам дорад. то охири наворро тамошо кунед. касе ки раскришониаша мехоҳад, марҳамат метавонед омада аз наздик бинен, бохтон хушрӯ када интихоб кунед. ина шифонои хушрӯи падклад дора, наметова маҳкамаки хушрӯвак, стилшам аҷоиб фасон. ё ҳичи намешаванд, аз мода намераванд. ина метавонед духтарако гирифта пӯшед чанд сол. ана ин намудош чи ёям ҳамин арха. ҳамаш хулас ҳамин видео имрӯзаи мо 700 сомонай то размери 60 размер дора. ино ҳамаш шифонанд. тоза шифонанд. ина сангошон набине. сангошон сваровскияй. сангошон намереза. ино ҳам хе хушрӯ сахтай. мана чӣ хеле гуфтум вариантҳои поёниш примоям дора ва намхе камакак раскришонишам ҳастай. анаи бо дигар хелеш. анаи сиёша бинед. иш бо раскришонияй фасонош. ина остинакош. барои тӯи маърака, барои занҳо бисёр хушрӯ. ина касоне ки ҳам хеле фасонҳоро нағз мебинед, духтарако бисёр интихоби бисёр омадай барои шумо. метавонед омада аз анами шифонои новинка харидорӣ кунед. 700 сомонай. анаи намудош ҳастай бо ина светлый ранг хоҳед. аз анаи модел омадай светлиш. дидед ниёш раскришонияй. иёшам 700 сомонӣ то ҳамин размери 60 тақрибан ҳастай. мана як бори дигар аз дур нишон тиём. дукон майдатаракай общий план кати нашидеста шумода видео карда ки то қадш кати бинедам куртора. марҳамат. инамино ҳамаш ҳами куртоян. метавонед бо омада якта ба якта ба ҳазур касе мисол омада метона ба ҳазур тамошо карда баъдан интихоб кунен. ҳозир ин тарафдаам ҳастай. иношам аз шумода нишон метиём новинкаҳора. мана духтаракои хушрӯ аз ин тарафам анами хел куртои шифон.
خیلی گفتم پتکلات دارن. هم پریموی هست هم رسکریشونی. چی مدل چی فسونی که میخواهن هسته. پالشمیرکایان. ببینین. من این فسون هست. همش هم خیلی پالشمیرکا دختگی کشوتکای پریتایلی نیستن. من پایونش رسکریشونی بده. 44 هم رسکریشون. 44 هم قدر کالونای. размерои калони хушро омадагиай духтаракое ки мепурсен размерои калон марҳамат духтарако омадагӣ ҳастай занҳои азиз ҳамашон бори тоза туркия эспираяй ҳамаш ҳамшифоное ки имрӯзая ҳамаш эспирая ҳаматон медонед ки эспиро аз 1000 сомон болоян ҳозир бошад намихе 700 сомонӣ пешниҳод шидаги духтарако метавонед бохтон омада качестваша бинед духтоша бинед анамин ваёша бинен материалоша бинен мана беҳтаринан рустим марҳамат бори дигар такрор мекунам ин навор аз бозори корвон тарафи пажарка 10-ум дарвоза 192-ум контейнер пешниҳод шидаги ина розовиша бинед касе розови мехоҳа ина устинакошон ҳам хеле омадагиай ина кокеткаш ҳамаш ҳархела фасонан беҳтарин бисёр хушрӯ порсол ман як навор карда будам ино даррав тамом шудаги буд инаи прессированиам будаира бинед ду слой доштаи бо слой гуфтам ду рия доштай хулас ира бинед خیلی مدلی نه ایش پاپلینای علاقای نواری پاپلینای هم میشود نواری دیگر ما تماشا کنیم میبروی انشالله شما از پاپلینا میتونید انتخاب کنید